муҳоҷирон дар шаҳру вилояти Москва ва Санкт-Петербург метавонанд тариқи заминаи мобилии худро сабти ном кунанд. ба ин тариқ онҳо аз сабти ҳатмӣ дар ҷои зист озод мешаванд. нағз ку ё не? вале ин лоиҳа ҳам паҳлӯи мусбат ва ҳам паҳлӯи манфӣ дорад. биёед ин мавзӯъро ҳамин ҷо матраҳ кунем. аз 1 сентябри соли 2025 муҳоҷироне ки дар шаҳр ва вилояти Москва ва ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербург мехоҳанд кор кунанд, метавонанд тариқи заминаи мобилии худро сабти ном кунанд. яъне ҳангоми иштирок дар ин лоиҳаи таҷрибавӣ аз сабти номи ҳатмӣ дар ҷои зист озод мешаванд. аммо шарти асосӣ ин аст ки муҳоҷирон баъди боргирии заминаи мобилӣ ба мақомоти Русия иҷоза медиҳанд ки аз макони ҷойгиршавии онҳо ба таври худкор огоҳ бошанд. коршиносон мегӯянд ки ин ба мақомоти Русия имкон медиҳад ки ба маълумоти шахсии муҳоҷирон дастрасӣ пайдо кунанд ва мухолифи меъёрҳои сарқонун аст. талаботи нав ки дар қонуни федералӣ дар бораи тағйирот ба санадҳои қонунгузории алоҳидаи Русия оид ба гузаронидани таҷриба ҷиҳати ворид кардани механизмҳои иловагии сабти шаҳрванди хориҷӣ муқаррар шудааст 23 май аз ҷониби Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия имзо гардид. заминаи мобилӣ ҳангоми гирифтани хадамоти давлатӣ дар маркази бисёрсоҳаи муҳоҷират дар Сахарова баъди сабти изи ангушт ва аксбардорӣ дар телефони муҳоҷирон насб карда мешавад. он ҷо муҳоҷир хоҳишманди иштирок дар лоиҳаи таҷрибавӣ иҷоза медиҳад ки мақомоти Русия ба маълумот дар бораи макони ҷойгиршавиаш дастрасӣ пайдо кунанд. баъди боргирӣ ва насби замима муҳоҷир ӯҳдадор мегардад оид ба макони ҷойгиршавиаш маълумот ирсол кунад, ҳузури худро тавассути пешниҳоди маълумоти биометрӣ таслиқ кунад, оид ба тағйири макони будубош маълумот ирсол кунад, ҳамчунин иҷоза диҳад ки маълумот дар бораи макони ҷойгиршавӣ ба таври худкор тавассути GPS ба мақомоти Русия фиристонида шавад. бояд дар хотир дошт ки кордеҳи муҳоҷир ҳам ӯҳдадор мегардад ки маълумоти зарурӣ оид ба фаъолият ва будубоши шаҳрванди хориҷӣ аз ҷумла шартномаи кориро сари вақт тавассути ин заминаи мобилӣ ба мақомоти Русия ирсол кунад. дар сурати омода набудани кордеҳ ба кор тариқи барнома шумо наметавонед иштирокчии ин лоиҳа шавед. агар ин маълумот давоми 3 рӯзи корӣ ирсол нашавад ё дастрасии мақомоти Русия ба макони ҷойгиршавии шумо тавассути GPS маҳдуд шавад, сабти ном бекор карда мешавад. дар ин ҳолат муҳоҷир ба феҳристи шаҳрвандони таҳти назорати вазорати корҳои дохилии ин кишвар ворид карда шуда дар оянда метавонад ӯро аз Русия ихроҷ ҳам кунанд. ҷанбаи мусбат лоиҳаи таҷрибавӣ имкон медиҳад ки сабти ном тавассути телефони ҳушманд анҷом дода шавад ва муҳоҷир аз сабти номи муқаррарӣ ки будани соҳибхона, навбатпоӣ ва дигар мушкилотро ба бор меорад озод бошад. бояд гуфт ки тартиби нав ба муддати 4 сол дар шаҳру вилояти Москва ва шаҳри Санкт-Петербург таҷриба шуда дар ҳолати муваффақона ҳисоб шудан метавонад дар тамоми минтақаҳои Русия аз моҳи сентябри соли 2029 ҷорӣ карда шавад. коршиносон мегӯянд ки насби заминаи мобилӣ барои назорати макони ҷойгиршавии муҳоҷирон ба мақомоти Русия имкон фароҳам меорад ки ба дигар маълумоти шахсӣ низ дастрасӣ пайдо кунанд ва ин кафолати дахлнопазирии ҳаёти шахсиро зери шубҳа мебарад. Рустам Гулов, коршиноси технологияҳои нав дар Тоҷикистон, мегӯяд ки дар умум аз эҳтимол дур нест ки тариқи ин афзорак на фақат маълумот дар бораи ҷойгиршавии корбарон ҷамъ карда шавад, балки дигар маълумоти шахсӣ низ аз маълумот дар бораи хусусиятҳои смартфон оғоз карда то дастрасӣ ба рӯйхати рақамҳову дигар афзоракҳои насбшуда ҳам дастрас гардад. ин аллакай аз он вобаста аст ки дар ниҳояти кор он афзорак чӣ гуна сохта мешавад ва чӣ вазифаҳоро ба он илова мекунанд, зикр мекунад Рустам Гулов. ҳуқуқшинос Анна Минушкина ба нашрияи Коммерсант гуфтааст ки лоиҳаи қонун кафолати дахлнопазирии ҳаёти шахсиро зери шубҳа мебарад. ӯ таъкид кардааст ки моддаҳои 23 ва 24 Конститутсияи Федератсияи Русия дахлнопазирии ҳаёти шахсиро кафолат дода ба ҷамъоварӣ, нигаҳдорӣ ва истифодаи маълумот дар бораи шахс иҷоза намедиҳад. татбиқи лоиҳаи қонуни мазкур ба ин меъёри Конститутсия мухолиф аст ва кафолати дахлнопазирии ҳаёти шахсиро зери шубҳа мебарад. умедворам ки мо як маълумоти ҷолибро дар ихтиёри шумо гузоштем. худро эҳтиёт кунед. бароятон барор ва баракатро орзу дорем.